салом алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳамаатон ба хайру шодӣ бошад. хушомадед ба канали мо ҳама каса. раҳмати калон барои дастгирӣ, барои суханоне ки дар комментария менависен, беҳад миннатдорӣ хидмат баён мекунам ба ҳар яки шумо. бисёр хоҳиш кардан занҳои тоҷик навистанд ки ҳамин мултиваркара шумо чӣ хел истифода мебаред. хостум имрӯз видеора барои ҳамин занҳое ки наметонанд истифода бурда мултиварка камтарак нишон диҳам. ба опити худам 1 сол зиёд шуд ман истифода мебарам. ҳар мултиварка ҳар хелай. дӯстони азиз, айма ана михали ред мондай. ман харидагиам 3998 рубл. дар инамҷа чекш ҳаст. чекш ҳаст амиҷа ва 1 сол гарантия гуфтагиан. уже гарантияи мо тамом шудагиай. 1 сол зиёд мешава, 1 сол 1 моҳ шуд бигем. ана михали ред мондай айма. ай ҳар кас ҳар хелай программаш. хулоса дар разведка мемонем, кадоме ки бисёр хоҳиш кард. хушрӯ нигоҳ кунем, мефаҳмонам. дар разведка ман уже мондагимша. ана михелай анами кнопкаи плюсайку анамира меҷиқем. дар иҷа программаҳо меброянд. мақсад супар, варка, тушения, жарка, питса, йогурт, плов, ҳамаи и программаҳо меброянд. ман бисёр вақт ҳамин жарка истифода мебарам, суп истифода мебарам. хулоса ина программаи жаркара ки гирифтем, анами 18 минут навистагиай, даҳанша мекушоем сраза. даҳанша ки кушодем, анами старт навистагиай. старта меҷиқем, меистем, сраза дастмона намегирем. гирён шуд. шумо мехоҳем ки мақсад як гӯшту пиёз бирён кунен, ҳамин тез боша жаркатон. мақсад даҳанша напушида бирён мекунем. агар хоҳем ки даҳанша пушен, бо инаҷа время ҳастай. время плюса меҷиқем, добавить 1 часа. бо ду бори дига старта меҷиқем. шумо метонед ба ҳазир даҳанша пушен, барое ки агар дар 18 даҳанша ки пушен, худаш ба худаш хича мекуша. анаи кнопкае ки отмена разогрев наистаге, ҳамира меҷиқем, меисте, худаш хича мекуша. мақсад и барои чӣ хубай хубиш. ош мекунем, мо ош мекунем, ҳамара жарид кардем, ҳамара мо тайёр кардем. ови бринҷмон қоқ шид, меҷиқем. инаиҷа программаи рис и крупа наистагиай. анами рис крупа 25 минут старта меҷиқем. тамом. ошмона намерасем. беҳад дами 25 минут ош беҳад хушрӯ тайёр мешавад. бо чия гуфтаниямтона. хулоса чӣ саволое ки куҷоеша ки бо намефаҳмен, дар комментария нависен, мефаҳмонам. дора варка, мақсад хомшӯрбо андохта бош меандозем, варка мемонен, мақсад хушрӯ мепаза хомшӯрбо. тушения, мақсад ина дамлама мекунем, ки хомон буғӣ мегем ку, беҳад ҳамивайшан алоша паста какада мемонем ки хушрӯ ҳамо гӯшту картошка паза. мақсад яда тушения мемонем. ма дар и кадагим бо йогурт. йогурт 8 соати ровнада тайёр мешава. ҳамин меандозӣ. мақсад ҳамаи чизша чӣ хел йогурта тайёр мекунем, ҳами вай бине. интернет беҳад бисёр рецептҳо ҳастанд, чӣ хел тайёр карданаш дар мултиварка. мақсад хоҳем ки бе ягон ай магазин нахарен, ина ман намехарам, бачаҳом да ман худам йогурт тайёр мекунам. инами программаи йогурта меҷиқам, ҳамаша тайёр карда мемонам. худаш дар 8 соат тайёр мешавад. ман бисёр бо випечки истифода мебарам. ина випечки дар иҷа гуфтан градус. градусша дӯстони азиз нарасе. градусаш дар ҳар як программа градусаш дар худаш туғри кардагиай. не ким ки хоҳен градусша, ина иҷа температура меброя. аз ина випечка 1 соат иҷа температура. ина иҷа метонен температурара пасту баланд мекуне, иҷа минусаш паст мекуне, плюсаш баланд мекуне. мақсад бо ина меброя да время мезане, ябор меҷиқе, баъд бо старт. ана мехе дӯстони азиз,
ана мехе истифода мебарам випечка барои хлеб, барои торти бисквитни, пирог беҳад нағзай випечкаш ма бисёр тайёр мекунам даҳами бо чия истифода молочная кашаша як бор истифода бурдум маъқул нашуд. хлеб истифода бурдагим, хлеб тайёр кардагим, бо чӣ вай кардагим. хулоса қариб ки ҳамаша се программаша истифода бурдаги нестем, дига ҳамаша истифода бурдагим. куҷоеш ки нофаҳмо буд, ҳамон занҳое ки навистанд бо да комментария нависен, ман ҳатман да шумо ҷавоб медиҳам. барое ки мақсад ҳамаи анамиё ҳамаи ҳамиё снимат мешавад, мегирӣ мешӯбӣ. мақсад барои иш ягон вай нестай. ҳамаша ҳамиёро снимат карда баъди ҳари алқот гирифта шушта мондан гирен. инайма уже камтарак дегиш безебштеге бояд деги нав харам. иншоаллоҳ ҳоли иваз мекунам дегма, неким ҳамаи чиш ба ҳазир шушта мешавад. бисёр саволи дига дар бораи ҳамин пиёз шид. пиёза мо чӣ хел шинонем? илтимос тарзи шинонданша нишон тиен. хостум суханои шуморо ки шумо барои ман беҳад қиматбаҳоен. ман шумо ҳар яки шуморо ҳурматона медонам. нишон тием. вақте ки пиёз мешинонем, и хеле пиёзи анамихали нашинонен, барое ки и 2 барг ё 3 барг мекунад. барги барои ҳамин барги сабзу шумо мешинонем ку хубтараш ай ҳама пиёзи майда майда озяҷа мо интихоб мекунем. анами қадари пиёз ҳамин озма қитичашам нишон медиҳем. анамихали қитича мегирен. и қитичаи ман уже чанд солаш дега кӯҳна шидагия. амхай шумо қитича гирен, барои гул мефурӯшанд. ман аз инайда вай шинондагим гашничу ипарашда укроп шинондагим. анамихали пиёзда анамихали севокча барои анамихали пиёз на мақсад инами як пиёзай бине 6 барг дора. як пиёз як пиёз ҷа як пиёз машинондагим 6 барг бромадагия. на мақсад инамирам як пиёзай даиҷаш 8 баргай. мисол намегирем, ҳозир ман нишон медиҳам шумода чӣ хел шинонданша. инамихе мегирем, инамихе мечиқем, сахт мечиқем, тамом инамиқа тамом дига намерасем. мисол бо яктаи дигаша мегирем, ҳами 3 чилик 3 ангушт моне бо ай ипарашам сахт мечиқем. инамиқа тамом. ҳамихе мақсад да ирад ҳамихе 3 ангушти монда то охира мерем да ирадаш анамихали пиёзои ранги ма мешавад. анамихали мешавад. бо ягон ҷои нофаҳмоӣ бошад дар комментария нависен, ман ҳатман дар шумо ҷавоб медиҳам. гуфтум пиёзои майда мо бояд интихоб кунем барои анамихе пиёзи нағзи хушрӯб омадагиш ё беҳад хушрӯб будан. ман ё ҳар рӯз барои авқот мечинам. чӣ хеле ки медона рӯзи гузашта қуртҳо карда будам, як банча чиндам. и бо худаш буромадан мегирад. и байнош ман гашничу укроп чӯшида будам, иёрам буромадагиана. некин ба ҳар ҳол пиёз ҷиқидагиаша барои ҳамиқата иҷама аддия нашинондагия. анамиха дӯстони азиз, дар ҳамин ҷа бо шумо хайру хуш мекунам. то видеоҳои оянда сарбаланду хонобод бошед.